Бачаҳо переживать дошта бошед, ки баъд якуми числа чӣ хел мешавам, нисбати QR-код муҳоҷиро чӣ хел меоянд. Дарак ша ёфтам, бародаро. Навора ба дигаро бифирист, то дигароам бифаҳмам. Бародаро азиз, алҳамдулилло, дар ҳамин ҷои ҳиҷомаи Бобоҷон 88, якум этаж, офиси юристо ва адвокатҳои, яъне ки оқил, доно ва беҳад интихоби хуб кардем. Барои ки? Барои муҳоҷиро. Дӯстони азиз, ассалому алайкум. Ин офиси мо аст, ки ҳуй кардаем дар ҳамин якум этаж, ҳамроҳи Сергей Константинов, адвокат ва юристи беҳтарин, ва акай Али ҳаста, ки иншоалло дар наворои дигар нишон медиҳем. Сергей, здравствуйте, я поздравляю с вашей новой фирмой «Аркон», которую наши братья вот сделали, да. Пожалуйста, расскажите, вы какие услуги предоставляете для наших земляков? Добрый день, меня зовут Сергей. Наша фирма «Аркон» представляет следующие услуги. То есть это вопросы, связанные с миграцией, это заполнение документов на РВП, вид на жительство. Также мы представляем интересы иностранцев при выдворении, запрет в депортации. Представляем интересы в судах общей юрисдикции, также апелляционной, кассационной инстанции. Следующая услуга, которую мы оказываем, это вопросы, связанные с семейным правом, это расторжение брака, взыскание алиментов, раздел имущества, порядок общения с детьми. Также представляем интересы в сфере ДТП, возмещение ущерба, взыскание ущерба и другие вопросы. Также наша фирма может предложить услуги, связанные с уголовными делами, которые происходят на территории Российской Федерации, и, соответственно, помогать по ним. Более подробно я расскажу это в следующих роликах. Мы будем очень рады видеть в нашей фирме «Аркон». Хуб, дӯстони азиз, чӣ хеле ки Сергей гуфт, дар роликҳои дига мо иншоалло подробности шуморо мегӯем. Масъалаи депортатсия, мигратсия, масъалаи қонунҳои нав, ҳамаш дар ҳамин рақамҳои рӯи экран, ки чорта нола, ба ҳамиё занг мезанӣ. Ё ки агар нахоҳӣ ба телефон гап задан, илтимос, чикор кунӣ? Биёи ай пеш ҳамин метрои Люблино, пеш ҳамин ҳиҷомаи ман, Краснодарск 66, корпус 2, биёи ай пеш суҳбат кунӣ. Хоҳиш мекунӣ, вақте занг мезанӣ, одоби ахлоқи тоҷикӣ, мусалмония фаромӯш накунӣ. Ба забони урусӣ ва забони узбекӣ ва тоҷикӣ дар ин звонок ҳо ҷавоб медиҳанд, иншоаллоҳ. Кадме ки масъалаи ҳуҷҷат намефаҳмӣ, дигар мушкилӣ ба шумо иншоаллоҳ нест. Бачаҳои худмо чикор кардиянд? Ҳамин офиси худшона кушоданд, алҳамдулилло, ба дили пур, юристои боварӣ, бародари худм иншоаллоҳ дар кора. Худо нигаҳдор. Барои кор, илтимос, навора паҳн кунед, то дигаро бифаҳманд. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ.